Переводите деньги в Узбекистан на карту Uzcard и Humo с помощью приложения DC Next. Чорта гол задим, ҳамин хел футбол зӯр шуд. Оё бой дода бурафт, бошма қарздор шуд де. Нас, нас. Бекор нарафтиде, зӯр шуд бозӣ. Медонӣ ку, ошно, почкам варикоз шудагӣ, ҳамун Э, ҳа. дард мекунад те. Почкан варикоза, хай, дуруст кун, охи мегад, мемехе киде. Хай, ҳозир бенам кофсе ҳамун куҷо ба наз дуруст мекунад. Э, ман ту бигӯм, не? Мана клиники Наргиз ҳай ку. Горбольница бибин. Ҳа. Ҳама зӯр ҳамун варикоза лечение мекунад, ҳамун де. Ой, оператсия киде гирон пахтан накун ве. Ве оператсион лазерный оператсия мекунад, больница хон намери де. Мери, оператсия мекунад, мебареви, тамом. Сразу ҷавоб мешавад. А, вай духтурошонам ганда зӯр де, опытшон калон. Шуд, мерам, эбо мерам. Ай, або рав, чотки меши. Гап нест, гап нест. Сони вай, ошно, это чиз мепурсидаги будам, ман туёнба ҷездиги будам. Ай, сепс, гӯ. Ман ба вай қарз додаист. Қарз? Чанд пул? 300 сомон қарз де. 300 сомон? Метиҳам, ман метиҳам, просто зарур шудам, о пули ҷамъ кардаги мо, лечение бигирам, мондиги ҳам қарз доди 300 Не, сомон. Майла, проблема не ю, просто 300 сомон нест де. Ҳозир камтар кисамба пулам вай. Чанд пула? 150 сомон ҳай. Ҳамуна гир мана. 150? Ҷамъ ка мондагим ҳамин буд де. 300 намебурад, я? Не, ҳозир намебурад. Мондагиша кай метиз, 150 дига? 150 ҳай, бо ду-се рӯз бе мешавад, худо хоҳад, метиҳам. Аниқ, а? Аниқ 100% метиҳ, а? Метиҳам, шавад, 150 сом метиҳам, корта буд ку. Шуд, гап нест. Ман давида нагардам да пушти 150, акун ошногӣ ба ҷанҷол панҷол нашавад, фаҳмди, а? Ду-се рӯз ба худат телефон кара бурда мерасонӣ, фаҳмдӣ? Ман пушти 150 гапомо нагурезам. Гап нест, метиҳам гуфтам ку. Тамом, 150 қарздор ту ама баъди ду-се рӯз метиҳ, Ҳа, метиҳам, Шуд. метиҳам. Шуд, гап нест, ман рафтам, раҳмат. Майла. Чизе шуд ҳозир? Ман 150 сомон гирифта, бо ман 150 сомон қарздор шудам, бо бурда доданам дакон баъд ду-се рӯз. Э, сяборов! Транспортная компания «Амонат Карго» доставит вашу посылку из Москвы во все регионы Таджикистана быстро и по самой низкой цене. Отправляйте ваши посылки, не выходя из дома. Вывоз груза бесплатный. Мой выбор – «Амонат Логистикс».